ҳафтаи гузашта лаҳзаҳои ҷолиб зиёд буд, вале хунуктаринаш на қаҳрамонии барса буд, на пирӯзии таърихии Кристал Пелас, на баннери мухлисони Рома барои Ранери, на голи зебои Алварес ва ҳатто на пеналтии дарвозабони Галатасарай, гарчи он ҳам сахт буд. Хунуктарин лаҳза дар Фаронса шуд. Гавро бояд мебурд, то дар лига бимонад. Ҳисоб 2-2, дақиқаи 99 пеналти. Абдуллаи Туре зад, вале хато кард. Лаҳзаи сахт ва афсӯсбарангез. Ин ҳафта боз воқеаи дигар ҳам буд. Писари Роналдо аввалин голашро барои Португалия зад ва бо 30 ҷашн гирифт. Аякс расман қаҳрамониро аз даст дод. Бозингарони Айнтрахт Лигаи чемпионҳоро дар сӯзишворихона ҷашн гирифтанд. Варди голи 200-умашро дар бозии 500-ум ва Охирин бо Лестер зад. Интер бошад охирин имкониятро аз даст дод. Арнаутович метавонист голи ҳалкунандаро занад. Наполи бо Парма мусовӣ кард. Мегузарем ба трансферҳо. Эми Мартинесро метавон дар Барселона ё Манчестер Юнайтед бубинем. Баъди бозӣ ӯро бо ашк дар чашмонаш диданд. Арсенал мехоҳад Беморо аз Брентфорд бигирад. Ливерпул ва Реал ба бозингари ҷавон Анжело Штиллер таваҷҷӯҳ доранд. Гуфтушунид барои гузаштани Каррерас ба Реал идома дорад. Ба гуфтаи Фабрицио, Ливерпул боз як муҳофизи чап меҷӯяд. Ҳатто варзишгари машҳур Керкез ҳам ин постро лайк мондааст. Райан Шерки тобистони имсол Лионро тарк мекунад. Ба ӯ чанд клуб аз Англия, Олмон ва Фаронса ҳавасманд аст. Хулоса, ҳамин буд хабарҳои имрӯз. Пагоҳ вомехӯрем.